дар баробари пешрафти рӯзмарраи илму техника имрӯзҳо соҳаи сайёҳӣ низ дар ҳоли рушди ҳамаҷониба қарор дорад. зеро сайёҳӣ соҳаи аз ҳама камхарҷ ва ғайриистеҳсолӣ буда ба сайёҳ танҳо имкониятҳои табиӣ ва инфраструктураи хизматрасони аллакай мавҷударо пешниҳод мекунад. вобаста ба ин сол ба сол намуди сайёҳии варзишӣ низ дӯстдорони ду нави машғулият варзиш ва сайёҳиро боз ҳам ба ҳам муттаҳид сохта навъҳои наву ҷолиб ва экстремалии онро бо сабку услуби муосир ба хоҳишмандон тақдим менамояд. дар ин замина ҳамасола тибқи тақвими мусобиқаҳои федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ дар ин ё он мамлакати ҷаҳон мусобиқаҳои байналмилалӣ аз рӯи намудҳои гуногуни сайёҳии варзишӣ гузаронида мешавад. инчунин ин гуна мусобиқаҳо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ низ доир мегарданд. вобаста ба ин давоми 3 рӯз аз таърихи 27 то 29 октябри соли равон дар минтақаи огалики шаҳри самарқанди ҷумҳурии Узбекистон чемпионати кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши сайёҳии кӯҳӣ миёни тимҳои гуногуни дохилӣ маҷмӯан дар ҳайати бештар аз 80 нафар варзишгарони ҷавон баргузор гардид. дар ин замина бо даъвати федератсияи варзиши сайёҳии экстремалии Узбекистон, дастгирии федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ва ширкати сайёҳии дургард як гурӯҳ омӯзгорону дӯстдорони ин намуди варзиш аз Тоҷикистон низ дар ҳайати 8 нафар ба чемпионати мазкур ба хотири иштирок, омӯзиш ва табодули таҷриба кардан сафар намуданд.